бародарон нархи навои трезои пластик, трезои чӯбӣ, дарои оҳанӣ, дарои чӯбӣ ҳози нархҳоро мефаҳмем бародаро. Шумо ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Дар бозори Уялиам. Ё чанди бошанд ку пурсеш? Чандан ака? Иш 330 сум? И як да як 20 300 чанд гуфти? 320 и 230 ира 230 мега як 20 да як иш як 30 да як 20 350 сомон я треза бародаро. Любой намуд бо дар корт боша заказ мекунӣ, худаш мегира тиёр мекуна метиҳад. ҳозир нарх навои дар трезаҳои пластикани бародаро мефаҳмем. ин трезаҳои пластик ин як 20 да як 30 ирания? ин чанда нархаш? 630 сум бовардон. ин ами турецкий ё тоҷикӣ? Германия дуюмсорт. Германия дуюмсорт. Тоҷикистонош 600 сум, ин 630 сум. Германия якумсорт 670 сум. Баъд турецкиш 740 сум меша. Ба айнаини материало 1100 сум. А ин материало бо ё ин се ба қуввати бада ё? Не, ҳавая просто светош мега. иш бо назар ба о арзонтара ё? Алло. Ҳамуха ё? фаҳмо. Ё бо ба қуввати хубай мега. любой намуд дар корту боша айми бозори Уялӣ мегира тиёр мекуна метиҳад бародаро. трезаҳои пластик Рулеткам дида як чем кофӣ? ина бародаро дарои тахтагиян ё? ё чандиян ака? 520 сум. Чанда? 90 да як 90 ам ҳаст, 90 да 2 ам ҳаст, 90 да як 80 ам ҳаста. ёра 500 чанди гуфтӣ? дарои тахтагӣ бародаро аз 500 сума сар мешавад то 1200 сумара. 500 сума сар мешавад то 1200 сумара бародаро дарои тахтагӣ. боз ина 1200 сумара мебинем ба навор мегирем бародаро, пешкаш шумо мекунем. инҷа ҳамо ҷошай мегира любой намуд тиёр мекунам бародаро ба ҳам метинам. то ина шишаҳорам ҳаст. ина станок шо чӣ хеле ки маъқул тунай ҳамтари мегирам тиёр мекунам метиҳам. то ё шандиян ака? иша 1450 сум мега. ира чанд гуфти ака? ира 1100 сум. бо арзон мешавад. иш 950 сумш мега. бо арзон мешавад. касони харидори марҳамат занг занед. рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. бо савдо мешаванд бародаро. инаи бародаро ёра дарои наван ёш бо дигаам вообще дигаам ёра 1200 сум. ёра нархош ҳозир гуфтем ку даву парадан аммо 1200 сар мешавад. хеле мамин рақамҳо дар рӯи экрананд. бигире занг занед чӣ хеле ки дар маъқултонай суханш кине мегира арзон карда метиҳад. любой намуд
арзун мешаванд бародаро, бо занг занед хатон қатишу муомила кине савдо мешаванд. Лӯбои намуд дар ҳаст. Дарои беҳтарин дароҳои хубанд. Мегиранд арзун менан метиҳанд ту.